салому алайкум дӯстони азиз, подписчикои маҳтарам. Имрӯз қарор дорем дар як мағозаи мебел. Имрӯз барои шумо бародаро дар бораи мебелҳо гап мезанем. Чанд сомон чӣ қадар арзиш доранд ва чанд рӯз аксия. Рафтем тамошо мекунем. Бародаро, ҳамаи ҳамин чизое ки шумо мебинед, истеҳсоли Ӯзбекистон бошад ё ки Туркия, ина шакл ман хубтар намедонам, бар соҳиби магазин нест. Ина нигоҳ кунед бародаро, беҳтарин состояние ва качествои гизалаша пешниҳоди шумо мекунам. И ҳам кресла диван. Тамошо кун, бо дута таксарича дорад. Мегирӣ одих када хоб мекунӣ болошда. Беҳтарин ҳолат диҳанд. Зур ша. Ҳама чизе ки ман пешниҳоди шумо мекунам бародаро, ҳамаш гарени шайна. Тамошо кунед, ҳаловат барин, бину бигирину барин. Суроғаи мо бародарони азиз, шаҳри Бохтар, назди мағозаи Дурахшон, рӯ ба рӯи ширкати Мегафон. ҳоло як борга мебарам шумо нишон медиҳам ком тарафдар, баъд тамошо кунед. Биену бигирину барин. Ина иш нигоҳ кунед, бо қатиш дута столча нишасти истовак дорад. Ишам ҳама хел беҳтарин ҳолат ва качествои гизалаша дорад. Биену ина бигирину барин. Дигар чӣ мепурсӣ? Ана ҳамашда бародаро аксия шидаги. Биену бигирин